Салом, дӯстон! Агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз Софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Салом алейкум, Далершо. Ва алейкум, ака. Чӣ хабар? Шукр, ака, худ чӣ хел? Алҳамдулиллоҳ. Кор борум ҳама кардем? Шукрона Аллоҳ. Ҳай, аз тренот хай маълум, ки ҳама тарафа созӣ. Салом. Аввалан раҳмат барои иштирок кардан дар барномаи мо ва меҳмони офиси мо шудан. Саволи якум мо, Далершои, хеле ки чанд сол шуд ту реп хондестӣ ва чӣ сабаб шуд, ки ту репер шидӣ? Ҳар як одам ба ягон сабаб репер шудагиам. 3 сол, 2017 буд. Фақат хеле реп гӯш мекардам. Аввал Шон гӯш мекардам, гӯш мекардам, баъд Барон, батли Барона. Чӣ хеле ки Барона гӯш кардам, ами Ҷаллод реп хонда буд, баъд гӯш кардам, хеле Барона гӯш кардам, омадам. Баъди Барона гӯш кардан дига? Хеле худам қофия мекардам, хеле худам қофия мекардам, дар мактаб батл мекардем. Савол: баъди Барона гӯш кардан шумо гӯш накард? Не. Чиба? Хеле, чӣ хел бигӯм, Барон наздиктар ту барои О, хеле репи ҳақ, ҳами репи ҳақ, ӯ ҳами бисёр репои вай, короче, нафорид баъд. Фаҳмон, репое ки нафорид? Айшон. Саволо барои вай дар комментариё дар ҳар чиз мегӯям, хай. Добре. Далершо, то ҷое ки мо медонем, Далершо ин номи та, правильно? Далера ном Далершо, ака. Ҳами Далероро Далершо мегӯянд. Барои чи ник мондагӣ нест? Ман охи яки дар реп дорам. Яке? О, дигаам хе беник. Фаҳмо, дар реп устод дорӣ ё ин ки не? Ҷаллодай устодам, ҳамун мақсад. Ҷаллоде, ки дар Хезавлод буд? О. Ё ҳаст? Ҳаст, ба фикрам. Айни замон дар репи тоҷикӣ кира бисёр гӯш мекунӣ ва барои тира на данный момент кия рақами як? Карлеон бисёр гӯш мекунам. Ҳозир Карлеон бисёр ҳаракат кардааст. О, ҳозираш. Дар ҳамин группаи Сектор як ту будагӣ ё ин ки не? Барои ки якти ҷудам хеле гап чап шудагӣ, как будто ту дар Сектор будагӣ. Не, ман Сектор дар нестам. Нест, не будагӣ? 15 минут. Чӣ хел? Короче, даромадам, ами хел Сиван бисёр хоҳиш мекард, ки мақсад О, ами дар Сектор як ту намерасӣ, ами хел. Баъд ман гуфтам, куя бурам, хел ман Сектор кардам, ку чӣ хел мешавад. Баъд Сектор кардам, ки во хирсан шидан, ам хел. Баъд ҷуром розӣ набуданд, гуфтанд, ки эй, намешава, клан ами одами бисёр бемаъния. Короче, гуфтам, хай, мебурам. Бо гуфтам, гуфтам, 15 минут нашида, гуфтам, бачако хафа нашавем, мара намонданд. Фаҳмо, хай, чӣ хеле ки ба ҳама маълум, дар батлери сол ту Сивана баридагӣ ва Сивана батлери сол паридагия. Дар ҳамон батл гапгапае, ки как будто Далершоро бачакҳои Хези Авлод ёрдам карданд, текст нависанд, ки Сивана бизананд, мақсад барои қасдӣ гирифтани Лонли. Ҳамин чиза метавонӣ шарҳ дода? Ба худо қасам, мада нанависондан ягонташ. Ба худо, валлоҳ, мада ягон одам чор мисла, чор мисра, короче, Лонли гуфтагие, ки мақсад ҳамин гапа бирасонша, нисбат ҳамин дастиван бирасонша, ҳамун ҷое ки чӣ хеле, чӣ хеле ки ту текстои Лонлира фурӯхтӣ. Короче, инам хеле ба ёдам неста, чӣ хеле ки ту текстои Бахара фурӯхтӣ, инам хеле, эй, сирои Бахара гуфтӣ, манам ҳамн хеле сирота мегум, дар табашата задагиам, ам хеле. Короче, ту дар як каса тиктик кардӣ, ма дар табашата зам. Инами чор мисра Лонли гуфт, ки ҳамира бирасонша, мақсад ранги ҳамин мактуб борӣ. Не, ба худо қасам, хеле ман тексти дигарро хонда наметавонам, хеле ҷошта зиёд ка наметавонам. Фаҳмо, агар як бор дига қати Сиван батл бигам, мекунӣ ё ки не? Чӣ хеле ки медонем, ҳозир площадкаҳо бисёр шуда ва ҳар се батлда гонорар выделять мекунанд. Агар суми нормальный выделять кунанд, мисол, қати Сиван батл мекунӣ ё ки не? Агар вызов ай тарафи Сиван шава. Та қабул мекунӣ? О. Не, ма даст мо қати Сиван созем, мақсад агар чӣ хел бугум, баъдм хай хо мо созем, батл намекунем. Агар ӯ битавизиф, ман қабул мекунам. Фикр мекунам, и батл намеша байни ки то андозаи мо медонем, муносибатотонам хуба ва ҳозир дар кор нест дар батл дар Сивана. Бисёртар Сиванда. Сиванда тамоман дар кор нест. Барое ки тарафи миллион рафтест. Ҳар дуда бурборӣ. Саволи дигари мо: то ин рӯза Далершо чандта батл кардагӣ? Короче, 10 батл кардагӣ ё ки не? Аз бест. Зиёд кардагим, я 19-та кардагим. 19 батл кардагӣ? О. Сопернико дорад дастан ё ки не? Хати реперо батл кардагӣ? О. 14 победа дорум. 14 победа ва 5 поражение. Не, 14 победа дорум, 2 поражение дорум. 4-та ничья. 20-та мешавад батл. Короче, 4-та ничья дорум, 2 поражение. Опыти калони батл доштед. Дар батли тоҷикӣ барои тура ай ҳама сахт кияй? Райдер. Райдер барои тура ай ҳама сахттар батл. Лендам сахт. Райдер, Ленд. Райдер, Ленд, ҳа. Фаҳмо. Дар батли Шон МС ва Райдер, ба фикрам, любой мухлиси ребози ҳамин чиз в курсе, барои ки бояд батли ва ё дар Санкт-Петербург гузарам. Дар ҳамин батл ба фикри ту кӣ мезанад? Райдер. Надони мақсад шароитҳои гузаштани батла, ма камака гугум. Бемухлис мегзара. Бемухлис мегзара. Эй, Райдер мебраша. Райдер ҳеҷ ка намебра. Фаҳмом. Ба фикри ту ҳамин 6-1 нави КМС ва ХЗ 2020 мегзара ё ин ки не? Чӣ хеле ки мо медонем, и тема хеле шуд, ҳамин то мехӯрад, то мехӯрад, то мехӯраву число аниқа ба фикр меуфтагия. Ҳамин чиз мегзара ё ин ки не? Правильно ё ки не? Ман хиёл мекардам, ки мегзара, не ки ҳар рӯз бо видео кардастам ку пули билета намеёри, пули билета намеёри. Ам хел кардастам, ба фикрам намешава ин чиз. Айрӯи ҳамин чизо тура бовар. Барои тура легендаи репи тоҷикӣ кия? Ба фикрам, Райдер мегӣ, барои ки ҷои ҳама сахттар гуфтӣ. Батл да Райдера, хеле реп да Барон. Реп да Барон. Легендаи реп Барону, ай батл Райдер. Кумирам Карлеон. Кумират Карлеон. Саволи дигари мо: бисёри ҷода мо ҳам чиза шунавидагием ва фаҳмидагием, ки Карлеон барои Далершо текст мекунад дар батлошам, дар трекошам. Ҳамин чиз ҳақиқат дорад ё ин ки не? Барое ки баъзе ҷода аҳамият метиҳем, ту ҳаракат мекунӣ, ки дар Карлеон монанд бошӣ. Не, ман хеле ҳаракат намекунам, мақсад ман мехонам. Агар ки масалан не бугӯ, мо дар монтаж мемонем ҳамон ҷоеро, ки акай азиз кардагия ва ту стараться кардагӣ, ҳамон хеле гапота падават кардан. Мақсад ҳамин чиз ҳақиқат дорад, ки ту дар текст менависа ё ин ки не? Ба худо қасам, як мисраам додагӣ нест даже. Просто барои тура маъқула тарзи хондани ҳамон бисёр. Ман бисёр кумир, ман бисёр ҳамонро гӯш мекунам. Вақте ман батл мебурам ё ягон чи батлда мебинанд, маро чеҳрама мебинанд, мегӯянд, ба он монанди бо хондан тани. Бисёри одамо мегӯянд, додарши ҳамон хичан мегӯянд. Нафароне, ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссылкаи зери видео буда даромада регистрация кунед ва аз сарпарасти мо то 100 доллар бонус гиред. Рост хали вайтам монанда внешностам. Айни замон дар батли рисол ту иштирок кардести, агар хато накунем, як чорфинал шуда. О, як чор. Соперники ту кияй? Делай. Делай. Овоза биромад ва гапгап шуд, ки десантура Далершоро дар батл задай, лекин судиҳо хатогӣ карда, дар Далершо победа доданд. Ҳамин ҳақиқат дорад ё ки не? Не, и медони чӣ хеле шидаги, ака, батл хушрух фаҳмон, ки чӣ гап шуда. Батлмон ҳамин хел зур гузашт. Реванш бугем буда? О, ака, барои ҳар думона реванш буд, барое ки ничья карда будем. Ма як намуди батл кардам, ки қонуну қоида қатӣ: якум раунд таъриф кунӣ, дуюм раунд дис намхеле бо фактош қатӣ. Ана ма якум раунд хид таъриф кунӣ кардам, омада дис зад. Дуюм раунд девона ай ҳарди тараф чишид, судьё 58-57 Далершо гуфтанд. Баъд дига ҳам хел разбор шид, маро гирифтан. Короче, уч кадам бурдан, короче, не ҳамин мухлисо, мақсад ай хирсандӣ ҳами ис кардем. Баъд Сиваншон розӣ набуданд. Сиван ҳам толпаи ӯ розӣ набуд, короче. Сиван ай пишти десантура батл рафта буд? Ҳо, омада буд. Чӣ бай хеле намешавад, судьё розӣ нестанд, ай шод. Ман ҳайрон шидам. Сиван гуфта ки хеле судьё розӣ нестанд, ай хеле шод. Ман гуфтам акай Сиёвуш, хай батли мой бояд кордор намешидӣ. Судьё розӣ неста. Баъд доди худо гуфт ки миян судьё ай сар батла тамошо мекунанд, баъд нишона мегӯянд ки бирид. Баъд ҳама гирифт акай доди худоро нависонда ки агар ҳамин кора кунен, шумо ҳар сол ҳам хеле кор мекунед. Ҳар сол ҳамин батлери солда ҳам хеле бояд як кор кунед. Агар ҳам хел шавад, дига мо батл тамошо намекунем. Баъд нашида, короче. Бисёриҳо скрин одамо акай доди худода нависондаянд, ҳамин скрин мекунанд ва дар роӣ мекунанд ки ҳамин ҳам хеле гуфтанд, короче. Баъд нашид. Фаҳмо? Дальше шабай бигӯ. Дальше бигӯ, хан. Баъд ман гузаштам. Ман гузаштам, баъд десантура бой дода буд ку охи. Баъд ду нафар сис баромад кард, десантура зур баромад кард қатима. Ду нафара парондан, ӯра гирифтан ҷашта. Звер қатӣ ки буда? Бенай буд, Звер бой додак, Бенай задак шуда, ҳардуш паридан, короче. Ӯ баридака батлери сол. Барои Намедонам. Ин қонуни батла. Ҳози ту делая бо бири хати ки меғалтӣ? Намедонам. Хати десантура не? Не, ба фикрам. Ани қад десантура нестам, агар бирам, агар. Значит, дар шотои халия ки ту десантура финалра бо бохтӣ. Хелия чӣ? Дар ҳамин батлери сол, дар байни ҳам бачаҳако, ай ҳама батлери мегӯем барои тура сахттар, соперник қиинтар ки метавонад? Ба худо ман ҳамаро бояд чӣ мебинам, ака. Ҳамаш барои ту яхела. О. Ҳама фаворите барои ман. Муносибатҳо қатъи Фавик чӣ хела, Фаридун? Кияю? М Фавик, Фаридун. Ки бигӯем? Собиқ дӯсти ту бигӯем ё дӯсти ту? Вая мегӣ? Не, соз нестем. Мақсад гапӣ нестем. Чӣ ба мақсад? Чӣ сабаб шуда? Ҳол да батл мегӯ. Да батл мегӯ? Зидди Делай ё Фавика мегӯ? Хеле чӣ? Мефаҳмам, короче, батл. Як трек баровардӣ, трекет ном дошт ки Идис нест. Ҳамун дар Фавик дахл дошт ё ин ки не? Ҳо, Фавик да буд. То чене ки мо фаҳмидем, ки ҷое дар гуфта ки дар Фавик дахл надорам, рост? Не, ман нагуфтам. Мақсад гуфтам ки ҳар кас фикри хича бига. Ман нагуфтам ки дар Фавик дахл надора. Не ки ӯ дис дар Фавик буд. Баъд клипи Фавика тамошо кардӣ ё ин ки не? Клипша тамошо кардам, ҳеҷ нафаҳмидам, короче. Не ки баъд дигарон ҳама мегӯяд ки дар ту дисадай, дар ту дисадай. Рости гап, ба ҳисобе ки ҳамун чиза мо тамошо кардем ва шахсан ман хеле хиёл кардам ки мо мисроҳо бисёраш дар ту дахл дошт. Масалан, ҳамин чиза ту ба худ кашидӣ ё ки не? Нафароне ки аз конкурси мо билет харидорӣ карданд, ба диққати ҳамаи шумо расонида мешавад, ки нафаре ки аз ҳама зиёд билет харидорӣ мекунад, як Некси соли 2006 бо тонировка тӯҳфа карда мешавад ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама билети зиёд харидорӣ мекунад, соҳиби Redmi Note 9 мешавад. Дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Рақамҳои Сбербанки мо дар рӯи экран. Чеки худро ба WhatsApp-и мо равон кунед. Амун рӯз, короче, як гап шавам хеле гуфтаг ма ки амун рӯз ман наёмадам ки ти бахил бой натӣ. Нами я мисраша амун рӯз ман наёмадам ки ти бахил бой натӣ. Ва фикрам батли ма Делайда наёмада буд. Охир хай наиду чи хеле дӯст омада ки ман қад Сиван батл доштам. Ай пишти Сиван истодагия. Мара худаш гуфта буд ки ман наместам. Байнда местам, мақсад ту хафа нашавӣ, ӯ ҳам хафа нашавам, байнда местам. Ака мо ҳамчун нафарое ки ҳамун шабу рӯз якҷоя будем, Фавик ай сектор як буд ва Сиван ай сектор як буд. Хиёл мекунам любой одам мерава ай пишти ҳамун нафаре ки дар як гурӯҳ ҳам бо калон гурӯҳшона меистад. Ва Хай, манам хе гуфта буд. Фаҳмо, вақте ки қатъи Лонли Сиван батл дошт, Фавик дастгирӣ хуб карда буд Лонли. Вақте ки Сивана, вақте ки агрессияши тарафаш ҷиқиданаш, Фавик, бигем, хеле хуб зад. Роли хуб да бозӣ кард. Ва ин чиза дар батли трам аждар кардан мумкин буд. Ай мисол ва истод ай қафои Сиван, фикри мо. Нияти клип кардан надорӣ? Ҳозир любой кас клип карда, сай кун, модаш нага. Ма баъди як гап карда, баъди як гап гуфтум, дигар клип намекунам. Кадом гап? Барои Фавик як бор гуфта буд, ки мақсад ози коми клип куна, ҳайрӯи ма гирифтестам. Баъд гуфтум. Ҳай, гуфт, коме клип кунай. Ҳами касе ҳами клип кардеста ва ё хел бигум, ози ма ҳами клип кардам, дига ҳамаро бибини, клип кардеста, хеле хеле. Гуфтум, ма дига намекунам. Хит ки. Хай, Далершо, ҳазор раҳмат барои иштирок кардан дар барномаи мо ва моро қадр кардан, вақти Гап нест, акам. сарф карда омадан. Ягон сухан боша агар дар охир, марҳамат. Саломатӣ боша, батл биен, короче, рӯзи шашум. Чанду меша? Рӯзи шашум чорта батл меша, биен. Рӯзи шашум. Зинда саломат бошӣ. Хай, агар мабодо, агар дар батли сол чемпион шудӣ, ош харидорем. Ай, ош чи, ака? Далер, канал дори, ба фикрам, дар Ютуб ё не? Дорум, я дасти намеда. Канал, канали я дасти ман. Бародаро, дар охир канали Далершо мебуроем, дар описаниям ссылкаш ҳаст, инстаграмаш ҳаст. Нафаро, ки оиди пешравию фаъолияти Далершо савол дорем, метавонед омада саволтона худам гиред. Бай бай.